гунаҳгоршавандара Эздрю Маккендиса гунаҳгор ҳисобид барои гуноҳи қасдан куштан дар дараҷаи якум бо истифодаи яроқи хатарнок. Шинед. ӯ як умра паси панҷара ҳабс мешавад. Албатта ман ҳам шуморо мефаҳмам. Мехоҳем фаҳмидан ки чӣ рух дод бо ин духтарчаи бегуноҳаки хушрӯчаки майдачак ки дар ин ҳолат гирифтор шуд. Бале, ман мехоҳам ин корро ба шумо бифаҳмонам, лекин барои фаҳмидани ин кор мо бояд камтар ба хафо бигзарем. Имрӯз мо гап мезанем дар бораи ҳодисае ки бо духтар бо номи Эзра Маккендлес қатъиями номад. Имрӯз мо гап мезанем дар бораи ҳодисае ки ба наздикӣ рух додагӣ буд бо як духтар бо номи Эзра Маккендлес. Моҳи марти соли 2018